дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. имзои қарордод байни Эрону Тоҷикистон барои такмили нақби истиқлол. наҷоти 2 ноболиғ дар пойтахти Тоҷикистон. эмгузаронии низомиёни рус дар Тоҷикистон оғоз шуд. ҷопон барои сохтмони 2 мактаб дар Тоҷикистон пул ҷудо кард. таркиши шадид дар бозори Бағдод. Емельяненко гирифтори коронавирус шуд. ӯро ба бемористон интиқол доданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастанд. Муниса Атамуллоева. салом. қарордоди иҷрои марҳилаи дуюми лоиҳаи нақби истиқлол байни ширкати Фароби Эрон ва Вазорати нақлиёти Тоҷикистон ба имзо расид. дар маросими имзои ин қарордод ки дар толори меҳмонхонаи Хилтони шаҳри Душанбе баргузор гардид, вазири нақлиёти Тоҷикистон, сафири Эрон, раиси ширкати Фароб ва дигар меҳмонони эронӣ ва дохилӣ ширкат карданд, иттилоъ додааст Сафорати Эрон дар Тоҷикистон. вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим дар суханронии худ имзои ин қарордодро рӯйдоди муҳим хонд ва ба он ишора кард ки бунёди нақби истиқлол ҳанӯз дар замони шӯравӣ оғоз шуда буд, аммо бо сабабҳои гуногун ба анҷом нарасид. пас аз он ки мо бо дӯстони худ аз Эрон шартнома бастем ва марҳилаи аввали сохтмони ин нақб амалӣ шуд, мардум тавонистанд аз он истифода кунанд. баъдан баъзе мушкилиҳо аз ҷумла ҷорӣ шудани об аз сақфи нақб пайдо шуд ки ба тадриҷ бартараф гардиданд, таъкид доштааст Азим Иброҳим. ба гуфтаи вазири нақлиёти Тоҷикистон, марҳилаи дуюми ин лоиҳа бо сабабҳои гуногун ба таъхир афтод, аммо бо имзои қарордод корҳои марбут ба он аз ҷумла равшандиҳӣ, ҳавокашӣ, оташнишонӣ, насби дурбиниҳои назоратӣ ки барои таъмини бехатарии ҳаракат дар дохили нақб муҳиманд, иҷро хоҳад шуд. вазири нақлиёти Тоҷикистон ибрози умедворӣ кард ки марҳилаи дуюми лоиҳаи нақби истиқлол то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба поён хоҳад расид. сафири Эрон Муҳаммад Тақии Собирӣ низ зимни суханони нақби истиқлолро тарҳи муҳим хонд ки иртиботи байни шимол ва ҷануби Тоҷикистонро фароҳам кардааст. кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Душанбе 2 кӯдаки ноболиғе ки дар дохили хона банд монданд наҷот доданд. ба нақл аз кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, як сокини хиёбони Рӯдакии пойтахт ба қисми навбатдории раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Душанбе занг зад ва хабар дод ки дар ин манзили истиқоматиаш баста ва 2 кӯдаки ноболиғаш дар дохили хона мондааст. манбаъ иттилоъ додааст ки дастаи махсуси зудамалии наҷоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Душанбе дар ҳайати 5 нафар ба ҷои ҳодиса сафарбар шуданд. лозим омад бо истифода аз нардбон ва дигар таҷҳизот аз тиреза вориди хона шаванд ва дарро аз дарун боз кунанд. маълум шуд ки 2 кӯдак ки яке духтарчаи 7 сола ва дигар писарчаи 8 сола дар дохили хона монда буданд, таъкид доштааст манбаъ. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон қайд кардааст ки кӯдакон солим ба модарашон супорида шуданд ва ба ҳеҷ ёрии тиббиву равонӣ ниёз надоштанд. вазорати дифои Русия ахиран навори маъракаи эмгузаронӣ бар зидди вируси корона дар Тоҷикистонро миёни низомиёни пойгоҳи низомии 201 Русия интишор кард. маъракаи эмгузаронӣ бар зидди коронавирус дар пойгоҳи низоми 201 Русия дар Тоҷикистон оғоз ёфт. нахустин маъракаи эмгузаронӣ аз пизишкони беморхонаи 451 ҳарбии Русия оғоз ёфт. сипас эмгузаронӣ миёни ҳайати фармондеҳон, қувваҳои навбатдории пойгоҳ ва сарбозон шурӯъ гардид. дар маҷмӯъ ба ҷумҳурӣ 1100 адад воя ваксина расонида шуд. барои амн нигоҳ доштани ваксинаҳо онҳо дар сандуқҳои махсус интиқол ёфтанд. сафири ҷопон дар Душанбе эълом кард бо кӯмаки молии давлати Токио 2 мактаб бо хазинаи 2 миллион сомонӣ дар Тоҷикистон сохта мешавад. Такаюки Миясита дар маросими имзои ин созишнома гуфтааст ки то кунун бо кӯмаки ройгони ҳукумати Ҷопон дар Тоҷикистон 50 мактаб сохта шуда, ин барнома идома хоҳад дошт, иттилоъ додааст Сафорати Ҷопон дар Душанбе. 2 мактаби ҷадид дар ноҳияҳои Турсунзода ва Файзобод ҳар як бо хазинаи 1 миллион сомонии ройгони ҳукумати Ҷопон сохта ва таҷҳиз хоҳад шуд. мо талош мекунем ки ин 2 мактаб бо таҷҳизоти пешрафтаи омӯзишӣ таъмин шаванд, то донишомӯзони тоҷик битавонанд дар шароити матлуб улуми рӯзро фаро гиранд, гуфт Такаюки Миясита. ҳамзамон сафири Ҷопон таъкид доштааст ки кишвараш дар чорчоби ин барнома бо Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон ҳамкории наздик дорад.
санаи 21 январ дар бағдод ду таркиши мудҳиш рух дод ки дар натиҷа теъдоди зиёди куштаву ҷароҳатбардоштаро дар пай дошт. вазорати корҳои дохилии ироқ ҷузъиёти ду таркиши маргталабонаи зуҳрӣ дирӯз дар маркази бағдодро мунташир кард. хабар медиҳад парастудӣ бо такя ба ирна. манбаъ аз қавли холид алмуҳанно сухангӯи вазорати корҳои дохилии ироқ хабар медиҳад ки аввалин террористи ҳомили камарбанди таркишӣ вонамуд карда ки бемор аст ва вақте мардум дар атрофаш ҷамъ шуданд худро мунфаҷир кардааст. зимнан маргталаби дигар низ ба фосилаи андаки вақте мардум барои интиқоли захмиҳо ҷамъ шуданд камарбанди интиҳории худро мунфаҷир кард. бар асари инфиҷор дар бозори марказии бағдод 28 тан кушта ва 73 нафар захмӣ шуданд. ҳанӯз ҳеҷ фард ё гурӯҳи масъулияти ин ду инфиҷори интиҳорӣ дар бағдодро то кунун бар уҳда нагирифтааст. фёдор емельяненко муборизи сабки омехтаи русия ба беморхонаи клиникӣ рақами 52-юми шаҳри Москав интиқол дода шуд. дар ин бора агенти спорт РИА Новости бо такя ба муассисаи тиббӣ хабар медиҳад. аммо дақиқан маълум нест ки размикори рус дар кадом ҳолат ба бемористон оварда шуд ва вазъи беҳбудии ӯ дар кадом сатҳ аст. маълум аст ки табибони беморхонаи клиникӣ рақами 52 барои табобати беморони гирифтори коронавирус ихтисос ёфтанд. муассисаи тиббӣ махсус барои сироятёфтагони бемории коронавирус мебошад. ёдрас мешавем ки Емельяненко 44 сол дорад. дар тӯли фаъолияти худ ӯ дар намудҳои муҳорибаи омехта 46 муҳориба баргузор намудааст. аз ин миён Емельяненко 39 маротиба дастболо шудааст. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.